дар давоми видео се та телефонро нишон медиҳем ки ҳози дани момент бениҳоят зури баъд рафтасай. Видеоро то охир тамошо кунед. Салому алайкум дӯстон, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Қайчи мо Умедҷон ва магазини Realphone. Ҳозир дар магазини мо мисол ҳама намуди телефон дорем. Мисол телефонҳои ҳама арзон сар мешавад, 5990 рубл сар мешавад то пасаи 15 Pro Max ҳастад. Лекин се телефоне ки дани ма медиҳанд ки мардум бисёр ҳам телефон харидастанд, мо мехоҳем ки шуморо нишон бидем ва тавсиятон медиҳем. Нигоҳ кунед, бародари якум поколени авлоди Samsung-ҳои A15 ҳастад. A15 4/128 дорем, 6/128, 8/56. Мардум бисёр ҳамин телефонро дида харидорӣ кардастанд. 4/128 нархаш 12000 рубл, 6/128 13500 рубл ва 8/56 бошад, нархаш бошад дар магазини мо 16000 рубл. Ҳар се расветкаш хати ҳам ҳаст, занона, мардона, гуфтигапо, любой расветкаш хати. И агар ки светиш бо яке маъқул нашид, метавонед ки чӣ хозанӣ. Телефонча чоткаи баъд кор мекунад, ба нархи стоиши. Обзоршон дар канал кардаги метавонед ки бемаҳол дар омода тамошо кунед. Ва дуюм моделе ки дар инҷа дар магазини мо ё ки бисёри мардум харидастанд, оз телефони Redmi Note 13. Чиқар гидастен телефони Redmi Note 13 се расветка дорад. Нархи дар магазини мо 15000 рубл, 15500 буд. Ҳисоби ёне ки бисёр бардора ҳамин телефон харидорӣ карданд. Нархаш бошад барои шуморо 14000 рубли кардам. Касе харидага ба нархи 15000 рубл дар комментария нависед ва касое ки ба нархи 14000 рубл хариданд ва ёрам нависед. Мисол чиқар гидастен ин телефонча это так нигоҳ кунед, телефонча худаш экранаш AMOLED 120 Гц экрани телефон кор мекунад. Отпечаток пальц дар рӯи экрани, камераш бошад 108 мегапиксел ва ин телефонам бемаҳол метавонед ки характеристикаша бинед ва обзоршон дар канал кардагим, метавонед ки бемаҳол каналда обзорш тамошо кунед. 8/256 ин телефон 15500 рубл, 8/128 14000 рубл. Ва сеюм телефоне ки мардум бисёр омода айҷа харидорӣ кардастанд, ин бошад телефонҳои Camon C. Телефонҳои Tecno Camon C 8/256 се намуд расветка хати ҳастад. Нархошон бошад 8/256, нархаш бошад 17000 рубл. Бемаҳол харидорӣ карданатон мумкин аст. Ана ҳамин се телефоне ки ҳозир ман шуморо нишон додам, Samsung, Redmi ва Tecno гуфтигапо ранги пурашкӣ рафтастай. Бемаҳол шумо омода ҳамин телефон харидорӣ кунед. гуфтигапо хай мешавад. Ман намегӯям ки ягон проблема намебурад. Мумкин буроварданаш мумкин барои ки техника чиз сложния. Мо барои ҳамин бо мо гарантия метаҳем, 1 сола гарантия. Любой техника ки магазини мо харидорӣ мекунед, именно смартфонҳода ва 14 возвратни гарантия. Бемаҳол рақамҳое ки дар рӯи экран дестен, рақамҳода муроҷиат кунед ва ҳатман шумо оперативни ҷавобтон метиҳад. Доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Бемаҳол муроҷиат кунед, оператор шуморо мефаҳмад ки чӣ хел доставка мекунем. Худтон атё кунед, қайчи мо буд Умедҷон ва магазини Realphone. Вақте ки мебинед магазин, албатта магазин мисол телефон хариден, буд агар авиакасса ҳандаркотон бошад, дар инҷа авиакасса Real Aviam ҳаст. Метавонед авиакасса Real Aviam истифода баред. Рақамҳо барои муроҷиат 925 371 0388. Билетҳоро ҳам ба Тоҷикистон, ҳам Тоҷикистон истифода харидорӣ кардан метавонед. Россия ҳам ба Тоҷикистон ё граница гузаштан хоҳед, любой намуд билет нависта метиҳатон. Бо як бор худҷа занг бизанед дар WhatsApp-аш, бо шумо ба дили пур ҳамаша мефаҳмонад ки куҷо билет гир, куҷо билет нагир. Хуб, саломат бошед. Ҳамин буд информатсияи имрӯзаи мо. Худтон эҳтиёт кунед. Қайчи шумо буд Умедҷон ва магазини Realphone. Раҳмат барои видеоро тамошо кардагитон. Дар видео лайк монед ва дар канал обуна шудан албатта ёдтон набурад. Дӯстони азиз, то дидор, саломат бошед.